Я борга салом алейкум дӯстони азиз. Барои идибеки бухтарӣ ман ягон чи гуфтатон наметавонам. Дар рӯи экран дидеси аризае ки навишта будем мо шумо одамое ки дастгирӣ мекунед канали Ояндаи миллат. Дар рӯи экран дидеси ответиш 3 рӯз пеш рисмада буд. Но ман гуфтан наметавонам озӣ. Чхеле ки мара гуфтан имин аз генералӣ ман иҷро кардисам. барои ҳамо кадом блогере ки чизе ки ишон додисай мада не интересне дӯстони азиз. мада намезеба. Ман юрист ҳастам. Ман навиштам, ответиш ҳаст ба қонуну қоидааш ӯ шаҳрванд бояд ҷавоб бида. барои ҳамо ба сабр бошед дӯстон. боз ман барои Муҳаммад ТВ навиштесам 3-4 рӯз ягон кас занг назанед. илтимосом мекунам бинависам роӣ кунам именно барои Муҳаммад ТВ, барои картош, барои бозиҳое ки ғайриқонунӣ гузарондисай. баъд насиб боша бо алоқа намешем барои таҷмикси дигараш дальше кор мекунем. дӯстони азиз, мада интереси нест. ӯ блогерое ки чӣ сурати мондиан плеват просто. ман қонунӣ кор мекунам. 100 ҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз.